бино ба хабарҳои вебсайти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон ба мақомоти ин ниҳод дар ноҳияи 32 зани 63-солаи сокини шаҳри Душанбе муроҷиат карда гуфтааст ки соли 2017 дар кӯчаи Бобоҷон Ғафурови пойтахт марди 41-солаи сокини шаҳри Душанбе борои фиреб ба боварияш даромада аз ӯ $150,000 амрикоӣ гирифта ваъда додааст ки бар ивазаш аз шаҳри Душанбе як хонаи 4ҳуҷрагӣ ва як хонаи 2ҳуҷрагӣ харида медиҳад, аммо то ҳол ваъдаашро иҷро накардааст. аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ҳамзамон вазорати корҳои дохилӣ хабар медиҳад ки ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони ин ниҳод дар шаҳри Хуҷанд марди 29-солаи сокини ҳамин шаҳр ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ дастгир шудааст. ном бурда моҳи апрели соли 2018 борои фиреб ба боварии марди 25-солаи сокини шаҳри Хуҷанд даромадааст. аз ӯ як адад автомашини тамғаи BMW-ро ки 60,000 сомонӣ нарх доштааст гирифта, то ҳол маблағашро барнагардондааст. ҳамчунин оид ба ҳодисаи қаллобӣ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ аризаи марди 30-солаи сокини ҳамин ноҳия нисбати собиқ директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Муҳаммад 2009 марди 46-солаи сокини пойтахт ворид гардааст ки номбурда соли 2017 борои фиреб ба боварияш даромадааст ва аз ӯ 357,600 сомониро гирифта ваъда додааст ки бар ивазаш дар шаҳри Душанбе барояш хона мехарад, аммо маблағҳоро ба манфиати шахсияш сарф намудааст ва то ҳол барнагардондааст. аз рӯи ин ҳодиса низ тафтишот оғоз шудааст.